салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tajix ва барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми ҳидоят Умуд Оуз ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajix обуна шавед ва дӯстонатонро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Умуд Оуз 2 июли соли 1977 дар шаҳри Анқараи Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. баъди ба дунё омадани Умуд дере нагузашта оилаи ӯ ба шаҳри Измири Туркия кӯч мебанданд. Умуд Оуз ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Измир мегузаронад ва инчунин мактаби ибтидоӣ, мактаби миёна ва литсеи шаҳри Измирро низ хатм мекунад. ӯ баъди хатми мактаб ба донишгоҳи шаҳри Эскишеҳири Туркия дар донишгоҳи ба номи Анадолу университети ба факултаи туризм дохил мешавад. Умуд Оуз пеш ва баъд аз хатми донишгоҳ аз солҳои 1994 то солҳои 1999 дар меҳмонхонаҳои гуногун ва дар минтақаҳои гуногуни истироҳатӣ кору фаъолият мекунад. ӯ аз солҳои 1999 кори фаъолияти театриро бо ҳамроҳии яке аз ҳунармандони хуби театрӣ Аҳмед Гулҳан шурӯъ мекунад ва аз ҳамон сол ӯ ҳаёташро тағйир дода вориди дунёи афсонавӣ мегардад ва дар бисёр филмҳо ва силсилафилмҳо бо таҷрибаи хубе ва бо ҳиссиёти баланди ҳунарнамоӣ кору фаъолият мекунад. Selahattin abi sana layık değil ama abim iyi günlerde harca. Eyvallah, sağ ol kardeşim. Asumancığım bu da senin. Avans. Evet. Bu ilk kısmı avans. Ne abi? Abi size layık değil kusura bakmayın ama seninkinin tamamı. Aşkım bu ne hakikaten bir var. Taksit mi yapıyoruz anlamadım ki. Ben karışmam. Ama böyle abi. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Умуд Оуз нақшофарӣ кардааст. Top Tajix тақдим мекунад. Умуд Оуз соли 2000 дар филмҳои Гунеш Якунлары ва Она Бакма Бана Бак нақшофарӣ кардааст ва худи ҳамон сол низ дар силсилафилми Увей Баба бо характери Ҳакан нақшофарӣ кардааст. соли 2002 бошад дар силсилафилми Сирлар дунёси дар мавсими Сир Капасы бо характери Йилмаз нақшофарӣ кардааст. соли 2003 дар филми Шӯҳратлер кабабчиси нақш офаридааст. соли 2004 бошад дар филмҳои Буюк Булушма бо характери Ҷемил ва дар силсилафилми Татил ашклары бо характери Берке ва дар филми Чалынан ҷасад бо характери Ҳайри, инчунин дар филми Уч кишилик ашк нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2005 ӯ дар силсилафилми Аҷи ҳаят бо характери Элҷу ва дар силсилафилми Эмред Комутанон бо характери Корҳан ва дар силсилафилми Саф Асаф бо характери Асаф ва дар силсилафилми Уч Кадон нақшофарӣ кардааст ва инчунин дар ҳамон сол дар филми Чил ҳороз бо характери Казим нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2006 бошад дар филмҳои Пардон Яна бо характери Камил, дар филми Трамвай бо характери Тадҳизашчӣ ва дар филми Умуд Адасы бо характери Ғазанфар нақшофарӣ кардааст. соли 2007 бошад дар силсилафилмҳои Ҷумҳур Ҷамоат ва дар силсилафилми Кӯзаи Рӯзгар ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2008 то соли 2010 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳури ба номи Аданалы дар нақши ду нафар бо характерҳои Фико ва Лезизе Нине ҳунарнамоӣ кардааст.
ва боз дар ҳамон сол дар филми яланҷи романтик то соли 2009 бо характери ҳамид нақшофарӣ кардааст. дар соли 2010 то соли 2011 дар силсила филми папатиам дар мавсимҳои сеюм ва чорумаш бо характери аббас нақшофарӣ кардааст. соли 2011 инчунин дар силсила филми детектив мемолу ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 инчунин дар филми бана бир соиле аст бо характери сулайман нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2013 бошад дар силсила филмҳои делисин дурсун чавуш, каус академиси, рӯзгари сокак ва дар филми супер инҷир ҳунарнамоӣ кардааст. инчунин ба ҳамаи мо маълум аст ки аз солҳои 2014 то солҳои 2016 ӯ дар силсила филми кертенкеле яъне ҳидоят бо характери шавкат ҳунарнамоӣ kardaaст. Kertenkele ekibi olarak seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak. Sevgilerimizi, saygılarımızı ve sana umudu armağan ediyorum. соли 2016 инчунин ӯ дар филми бана гидде нақш офаридааст. соли 2017 дар силсила филми ҳар шей мумкун нақш офаридааст ва боз дар ҳамон сол дар охирҳои соли 2017 то аввалҳои соли 2018 дар силсила филми бахтиёр олмаз бо характери шиносӣ бо ҳиссиёти хубе ҳунарнамоӣ кардааст. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед ва барои барномаи оянда ҳунарманди дӯстдоштаатонро дар комментария нависед ва мо барои шумо пешкаш мекунем. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. то барномаҳои оянда худо ёру мададгоратон бод. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tagiks ва барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми ҳидоят умуд овуз ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстонатонро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. умуд оуз 2 июли соли 1977 дар шаҳри Анқараи Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. баъди ба дунё омадани умуд дере нагузашта оилаи ӯ ба шаҳри Измири Туркия кӯч мебанданд. умуд оуз ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Измир мегузаронад ва инчунин мактаби ибтидоӣ, мактаби миёна ва литсеи шаҳри Измирро низ хатм мекунад. ӯ баъди хатми мактаб ба донишгоҳи шаҳри Эскишеҳири Туркия дар донишгоҳи ба номи Анадолу университети ба факултаи туризм дохил мешавад. умуд оуз пеш ва баъд аз хатми донишгоҳ аз солҳои 1994 то солҳои 1999 дар меҳмонхонаҳои гуногун ва дар минтақаҳои гуногуни истироҳатӣ кору фаъолият мекунад. ӯ аз солҳои 1999 кори фаъолияти театриро бо ҳамроҳии яке аз ҳунармандони хуби театрӣ Аҳмед Гулҳан шурӯъ мекунад ва аз ҳамон сол ӯ ҳаёташро тағйир дода вориди дунёи афсонавӣ мегардад ва дар бисёр филмҳо ва силсилафилмҳо
бо таҷрибаи хубе ва бо ҳиссиёти баланди ҳунарнамоӣ кору фаъолият мекунад. Selahattin abi sana layık değil ama abi iyi günlerde harca. Eyvallah sağ ol kardeşim. Asumancığım bu da senin. Avans. Evet. Bu Avans. ilk kısmı avans. Ne abi? Abi size layık değil kusura bakmayın ama seninkinin tamamı. Aşkım bu ne lan hakikaten mübarek değil. Taksit mi yapıyoruz anlamadım ki. Ben karışmam. Ama böyle abi. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Умуд Тооз нақшофарӣ кардааст. Топ Таҷикс тақдим мекунад. Умуд Тооз соли 2000 дар филмҳои Гунеш Якунлары ва Она Бакма Бана Бак нақшофарӣ кардааст ва худи ҳамон сол низ дар силсилафилми Увей Баба бо характери Ҳакан нақшофарӣ кардааст. соли 2002 бошад дар силсилафилми Сирлар дунyosi дар мавсими Сир Капасы бо характери Йилмаз нақшофарӣ кардааст. соли 2003 дар филми Шӯҳратлер кабабчиси нақш офаридааст. соли 2004 бошад дар филмҳои Буюк Булушма бо характери Ҷемил ва дар силсилафилми Татил ашклары бо характери Берке ва дар филми Чаланан ҷасад бо характери Ҳайри, инчунин дар филми Уч кишилик ашк нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2005 ӯ дар силсилафилми Аҷи ҳаят бо характери Элҷу ва дар силсилафилми Эмред Комутанон бо характери Корҳан ва дар силсилафилми Саф Асаф бо характери Асаф ва дар силсилафилми Уч Кадон нақшофарӣ кардааст ва инчунин дар ҳамон сол дар филми Чил ҳороз бо характери Казим нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2006 бошад дар филмҳои Пардоньяны бо характери Камил, дар филми Трамвай бо характери Тадҳизашчӣ ва дар филми Умуд Адасы бо характери Ғазанфар нақшофарӣ кардааст. соли 2007 бошад дар силсилафилмҳои Ҷумҳур Ҷамоат ва дар силсилафилми Кӯзаи Рӯзгар ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2008 то соли 2010 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳури ба номи Аданалы дар нақши ду нафар бо характерҳои Фико ва Лезизе Нине ҳунарнамоӣ кардааст. ва боз дар ҳамон сол дар филми Яланҷи Романтик то соли 2009 бо характери Ҳамид нақшофарӣ кардааст. дар соли 2010 то соли 2011 дар силсилафилми Папатиям дар мавсимҳои сеюм ва чорумаш бо характери Аббас нақшофарӣ кардааст. соли 2011 инчунин дар силсилафилми Детектив Мемолу ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 инчунин дар филми Бана бир соиле яз бо характери Сулайман нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2013 бошад дар силсилафилмҳои Делисин, Дурсун Чавуш, Каус Академиси, Рӯзгары Сокак ва дар филми Супер Инҷир ҳунарнамоӣ кардааст. инчунин ба ҳамаи мо маълум аст ки аз солҳои 2014 то солҳои 2016 ӯ дар силсилафилми Кертенкеле яъне Ҳидоят бо характери Шавкат ҳунарнамоӣ kardaaст. Kertenkele ekibi olarak seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak. Sevgilerimizi, saygılarımızı ve sana umudu armağan ediyorum. соли 2016 инчунин ӯ дар филми Бана Гидде нақш офаридааст. соли 2017 дар силсилафилми Ҳар шей мумкун нақш офаридааст ва боз дар ҳамон сол дар охирҳои соли 2017 то аввалҳои соли 2018 дар силсилафилми Бахтиёр Олмаз бо характери шиносӣ бо ҳиссиёти хубе ҳунарнамоӣ кардааст.
дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajikst обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Ва барои барномаҳои оянда ҳунарманди дӯстдоштаатонро дар комментария нависед ва мо барои шумо пешкаш мекунем. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. То барномаҳои оянда. Худо ёру мададгоратон бод.